ассалому алейкум тамошобинони гиромии канали Форс ван ман бо шумо Толибшоҳ. Дӯстони азиз, дар ин видео ман барои шумо дар бораи бизнеси попкорн гап мезанам. ҳатман барои шумо писанд меояд. пеш аз ҳама ҷиҳатҳои фоиданокиашро гап мезанам. попкорн барои зуд пӯст пир нашудан антиоксидантҳо ва полфенолҳо ҷамъ кардааст. барои баланд нашудани қанд аз хун идора мекунад. попкорн бо B1 B2 бой аст. барои устухонҳо, нохунҳо, мӯи сар фоидаи калон дорад. аз ин берун барои асаб қувва медиҳад. ҳозир ман барои шумо боз соддатар мефаҳмонам. якум, шумо аппарати попкорнро харидорӣ кунед. аз ҳама варианти хуб сайти alibaba.com VBK801 аппарати попкорнро ҷустуҷӯ кунед ё ки дар мағозаҳои техникӣ кофтуков кунед. арзиши нави ин аппарат 90 ё $100 аст. кӯҳнааш боз арзонтар. дуюм, навъи маҳсулотҳоро аниқ кунед. навъи карамел макка баъди пухтан 36-38% варам мекунад. боз навъи шапарак макка яке аз вариантҳои беҳтарин баъди пухтан 40-43% варам мекунад. барои попкорн пухтан арзиши аз ҳама қимати макка 6 сомон аст, шояд арзонтар. истифода бурдан аз равғани кокос яке аз вариантҳои беҳтарин ҳисобида мешавад. ёфтан ё ки арзиши ин равған барои шумо мушкил бошад ё қимат бошад, шумо метавонед аз равғанҳои оддии босифат истифода баред. боз барои шумо шакар, намак, дорувориҳои хушмазза дар кор мешаванд. аз ҳама тавсияи беҳтарин ду намуди попкорнро фурӯш диҳед, яке ширин ва яке шӯрро. сеюм, барои фурӯхтани попкорн аз ҳама ҷоҳҳои беҳтарин назди театр, стадион, сирк, боғчаи кӯдакон, хиёбонҳо, мактабҳо ва боз дар якчанд праздник, соли нав, иди наврӯзӣ ва ғайраҳо боз бо якчанд мағозаи дигар шартнома бандед. ин барои шумо, барои бизнеси шумо як фоидаи калон дорад. анакнун ҷои асосӣ ва форамаш омадем. ҳисобу китоб. дар як халта макка 800-850 стакан попкорн кардан мумкин аст. сарфи маҳсулотҳоро дар 100 стакани тайёркардаи попкорн мебароред. 700-750 стакани дигараш барои фоидаи шумо мемонад. агар дар як рӯз 50 дирҳами 100 стакан попкорн фурӯш диҳед, дар як моҳ 1500 сомон фоида кор мекунед. дар ин барои сарф 500 сомонро агар минус занем, 1000 сомон барои шумо дар як моҳ тоза пул бемонад. даруни як сол 12000 сомонӣ. дӯстони азиз, ин яке аз бизнесҳои майдатарин ва оддитарин ҳисоб мешавад. шумо метавонед ин бизнесро ташкил кунед ва худ кор накунед. бародар, ҳамсоя, ягон хешу табор, ягон шинос бо ӯ гуфтугӯ кунед. шояд 50 на 50 кор мекунед, шояд чӣ хеле ки ба шумо писанд бошад ҳамин тавр кор мекунед. дӯстони азиз, ба норасидаҳои видео аз шумо узр мехоҳем. видео барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайкро пахш кунед. дар канали мо мехмон бошед, ҳатман обунашавед, подписатсия намоед, колоколчикро пахш кунед ки видеои навбатии мо якум барои шумо ояд. ва ба ёру дӯстони худ инро падилитсия намоед, равонашон кунед. шояд дар ин видео онҳо ҳаловат мебаранд. дӯстони азиз, дар комментария фикру ақидаи худро нависед ва боқӣ монда дар паноҳи Аллоҳ бошед. мо бо шумо ҳастем, шумо бо мо монед.